мардикорбозор маъмулан ҷои мардҳост. маърифат абдуллоева танҳо занест ки дар миёни даҳҳо мард дар мардикорбозори маҳаллаи 82-юми душанбе аз субҳ то шом дар гармои тобистон дар интизори корфармо меистад. ҳар рӯз ба умеди дарёфти корҳое аз қабили тамизкории манзилҳо, зарфшӯиву қолишӯӣ ва ҳатто корҳои сангини мардона ба ин мардикорбозор меояд. توی میشه اکو توی آدم میرم زکس میگیرم اینا با قلنشو میرم دکسفیت کنی میرم بچه دوست میرم جای بغل هم میرم فوندامین میرزه اکو قطیاشون رو دادم کردگیم. маърифат пас аз марги нобаҳангоми ҳамсараш ҳамроҳи 4 фарзанд танҳо мемонад ва аз ночорӣ ба дари хонаи волидону бародаронаш дар ноҳияи Вахш паноҳ мебарад. ин зани танҳову бетаҷриба ки на таҳсили пурраи миёна дораду на маълумоти олӣ роҳ ба сӯи Душанбе мегирад. ҳамакнун мардикорбозори маҳаллаи 82-юм ягона ҷойгоҳи дарёфти кори ӯ шудааст, зеро ба гуфтаи худи маърифат бидуни маълумоти олӣ наметавонад ҷое фаротар аз инҷо ба дунболи кори беҳтаре равад. аммо кор дар мардикорбозор ҳам ба ин содагӣ нест ва заҳмату нерӯи зиёд металабад. маърифат бо ин ки танҳо зане миёни тамоми мардикорон аст, вале ҳеҷ гоҳ эҳсоси шарм ва бегонагӣ накардааст. ба гуфтаи маърифат мардикорон мисли бародарони ӯ ҳастанд ва ӯро дар ҳама кор ҳимоят мекунанд. дар ҳоле ки маърифат мегӯяд мардҳои бозор бо ӯ муносибати хуб доранд, аммо баъзе аз мардикорон ба мо гуфтанд ки буду боши ин хонум дар бозор ба онҳо писанд нест. ҳарчанд вуҷуди ӯро дар мардикорбозор хуш надоранд, аммо ӯ илоҷи дигаре надорад, чун бидуни шавҳар маҷбур аст фарзандони худро таъмин кунад. даромади рӯзонаи маърифат дар мардикорбозор дар асоси маслиҳати миёни ӯву корфармо вобаста ба ҳаҷму соати корӣ сурат мегирад. ба гуфтаи ӯ дар як рӯз метавонад аз 20 то болои 100 сомонӣ ба даст биёрад. пуле ки ӯ аз заҳмати ҳалоли худ мегирад танҳо барои хариди либос ба фарзандонаш ки дар ноҳияи Вахш пеши бародаронаш ҳастанд кифоят мекунад. ӯ ҳар ҳафта дар рӯзҳои истироҳат бо ҳадияе ба дидори фарзандонаш мешитобад. танҳо умеди маърифат бобоҷон ном фарзанди кӯчакаш аст ки тоза ба синни мактабӣ расидааст ва бинобар набуди шароити хуби молӣ маҷбур аст ӯро ба интернат супорад. ҳоло ягона орзуи маърифат ин аст ки ҷое як кори доимӣ пайдо кунад ва дар замини холии назди хонаи бародаронаш ки аз волидонаш ба мерос гирифтааст барои худ ва фарзандонаш як паноҳгоҳе бисозад.